ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. мо боша хеле ҳозир наворро оғоз мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки медонед, ширкати шифофармо тӯли чанд моҳ мешавад ки бо бисёр блогерҳои машҳури тоҷик ҳамкорӣ мекунанд ва ширкати шифофармо ҳамеша дар фикри муштариёни худ аст ва барои онҳо беҳтарин пешниҳодҳоро таъмин мекунад. доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ ва боз дигар доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро шумо метавонед худи ҳозир аз ширкати шифофармо харидорӣ кунед. барои ин ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва доруҳои даркории худро дастрас кунед ва агар скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. яке аз ҷанговарони машҳури UFC Нейт Диаз нияти карьераи худро ба анҷом расондан дорад. аммо пеш аз ин Нейт охирон муҳориба дар карьераи худро зидди Дастин Порье гузарондан мехоҳад. ман мехостум ки бо Дастин Порье ҷангам. худи ҳозир барои чӣ то ҳол муҳорибаи мо баргузор гардидагӣ нест, ман гунаҳгор нестам. ҳамаи саволҳо ба ташкилот ва Дастин. ман худи ҳозир ҷангидан мехоҳам. Дана, дар ин чиз чӣ мегӯӣ? ба ман муҳорибаи хайру хуршид дар кор, то ин ки ман оромона карьераи худро ба анҷом расонам. ин корро бояд ба анҷом расон, гуфтааст Нейт. хотиррасон мекунем ки Нейт Диаз аз рӯи шартнома бо UFC як муҳорибаи дигар дорад ва чӣ хеле ки мебинем ӯ ин муҳорибаро зидди Дастин Порье гузарондан мехоҳад ва баъд нияти карьераи худро ба анҷом расонданро дорад. худи Дастин Порье низ зид нест ва тарафдори ин муҳориба аст. оиди ин чиз ӯ шаби гузашта хабар дод. ман мехоҳам ки ин муҳориба баргузор гардад. Нейт ҳам ин чизро мехоҳад. ман намедонам ки чӣ ин муҳорибаро халал мерасонад. ман тайёрам. аммо Нейт ва ташкилот ба як хулоса омада натавониста истодаанд. лекин шахсан ман тайёрам. ба назари ман имконияти ташкил шудани муҳорибаи мо хеле калон аст. агар ки ман имконияти саҳнаи ин муҳорибаро интихоб карданро медоштам, пас ба фикри ман тақрибан тобистониҳо вохӯрдан беҳтарин мешуд. ман маълумоти аниқ надорам, аммо ҳис карда истодам ки мо бо ӯ меҷангем, гуфтааст Порье. дӯстон, хулоса ҳар дуи варзигаро барои гузарондани ин муҳориба розианд, аммо аз чӣ сабаб ташкилот ин муҳорибаро ташкил накарда истодааст ҳозирашда номаълум. ба фикри шумо дӯстон, агар чунин муҳориба баргузор гардад, кӣ ғолиб шуда метавонад? Нейт ё Дастин? фикротона нависен. чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем, шаби гузашта дар турнир UFC 271 чемпиони UFC дар вазни миёна Исраил Адесаня камарбанди худро ҳимоя кард ва ҳамчунин дар ин турнир боз як ҷанговари вазни миёна Ҷаред Канонир дар муҳориба зидди Дерек Брансон ғалаба ба даст овард ва мо дар навори гузашта гуфта будем ки шояд ки Канонир довталаби навбатӣ барои камарбанд шавад. баъди турнир президенти UFC Дана Вайт гуфт ки ӯ наметавонад ки ба Канонир чунин имкониятро надиҳад. ман бесаброна муҳорибаи Ҷаред Канонир ва Дерек Брансонро интизор будам. мехостам бинам ки ин муҳориба чӣ гуна ба анҷом мерасад ва ин муҳориба беҳтарин муҳориба шуд ва баъди чунин муҳориба ман ба Канонир негуфта наметавонам, гуфтааст Вайт. ва дӯстон, худи чемпион Исраил Адесаня низ гуфт ки муҳорибаи навбатии худро зидди Ҷаред Канонир тақрибан мобайнои тобистонӣ гузарондан мехоҳад. ҳамчунин дӯстон, имрӯз пулҳои коркардаи иштирокчиёни турнири UFC 271 маълум шуд ва ҳозир мо пешкаши шумо мекунем. пулҳои коркардаи Боби Грин $141,000, $60,000 барои муҳориба, $60,000 барои ғалаба ва $21,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Насрат Ҳақпараст боша $56,000, $50,000 барои муҳориба ва $6,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Ренато Майкано $115,000, $52,000 барои муҳориба, $52,000 барои ғалаба ва $11,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Александр Хернандес боша $56,000, $50,000 барои муҳориба ва $6,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Ҷаред Канонир $221,000, $80,000 барои муҳориба, $80,000 барои ғалаба, $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом ва $11,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Дерек Брансон боша $161,000, $140,000 барои муҳориба ва $21,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи Тайт Туйвас $241,000,
$90,000 барои муҳориба, $90,000 барои ғалаба, $50,000 бонус барои беҳтарин баромади шом ва $11,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. аз пулҳои коркардаи рақиби ӯ Дерек Льюис боша $186,000, $165,000 барои муҳориба ва $21,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. пулҳои коркардаи чемпион Исраил Адесания $642,000, $600,000 барои муҳориба ва $42,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. аз пулҳои коркардаи рақиби ӯ Роберт Уитакер боша $382,000, $350,000 барои муҳориба ва $32,000 дигар барои ҳафтаи муҳорибаҳо. дӯстон, шаби гузашта ду чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов ва Макс Холлоуэй аввалин маротиба дар таърих муҳориба бо қоидаҳои бокс дар метавсилена гузаронданд, яъне муҳорибаи виртуалӣ, ва дар ин муҳориба Ҳабиб Нурмагомедов бо тариқи нокаут ғалаба ба даст овард. баъди муҳориба Ҳабиб гуфт ки аз ин муҳориба кайфият бурд ва илова кард ки метавсиленаи оянда аст. ҳамчунин дӯстон, чанд рӯз пеш президенти UFC Дана Вайт гуфта буд ки онҳо ният доранд ки имсол турнир дар метавсилене бо иштироки ҷангварони UFC гузаронанд. ва дӯстон, дар ҳақиқат ҳозир давраи дигар, давраи нав омада истодааст ва одамон ҳатто дар он ҷо аллакай замин харида истоданд ва ин кор дар оянда не, балки худи ҳозир шуда истодааст. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то бозидид хонаободу сарбаланд бошен.